салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар ҷои пештараи хитои бузург қарор дорем. аз ин тараф мебелни ва роҳ ба сӯи текстил, аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи фурудгоҳ. хонаи фурӯши имрӯз замон дар Манамин минтақа ҷойгир аст. аз раҳи калон то хонаи ҳамагӣ 500 метр. бисёри баъд гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба Манамин гардиш меравем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. ин даромади ҳавлӣ мебошад. кӯчаи ҳавлӣ ҳаст, аммо дарвозаи худи ҳавлӣ аз Манамин ҷо сар мешавад дӯстони азиз. вақте ки шумо ин ҳавлиро харидорӣ менамоед, Манамин дарвозаро метавонед ба пуррагӣ гиред. ин кӯчаи ҳавлитон мешавад дӯстони азиз. ва марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ. аз ин тараф аллакай саркарда замини ҳавлӣ сар мешавад дӯстони азиз. замини бениҳоят калон аст. 16 сотиқ мебошад. замини чоркунҷа дӯстони азиз. марҳамат, замини калон, сарҳадаш то Манамин девола мебошад дӯстони гиромӣ. дар ҳақиқат замини калон аст, замини паҳм аст ва бинои истиқоматӣ дорад. акнун чӣ хел ҳозир мо ба шумо ин ҳавлиро нишон медиҳем. аввал як маълумот метиҳем оиди ин ҳавлӣ дӯстони азиз. баъд аз он варианти тақсимкуниашро ба шумо мефаҳмонем ки мисол агар оилаи калон бошед, чӣ гуна метавонед ин ҳавлии калонро тақсим кунед дӯстони азиз. баъд аз он дар охир нархашро эълон мекунем. акнун маълумот оиди худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ имрӯз замон дар умум иборат аз 16 сотиқ замин мебошад. замини калон аст, 4 кунҷа аст дӯстони азиз. шояд аз сабаби манин парнико замин на он қадар калон тавад, аммо вақте ки мо охир меравем мебинед чӣ қадар дар ҳақиқат замини калон аст. ҳатман то охира тамошо кунед. бинои истиқоматӣ дорад дӯстони азиз. ин бино дар ин бино 4 дархона ҷойгир мебошад. ҳама ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100% қоидави ҳаст дӯстони азиз. ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст бе проблема ва дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. дар хитои бозор, ҷои пештара бозори хитои бозор, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Алаҷабов. марҳамат, аз ҳавлӣ биноҳои хитои бозорро дида мешавад. дар наздикии хона якчандта мактаб аст, якчандта боғчаи кӯдакона, масҷидо, ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. боз дӯстони азиз, дар назди Манамин маҷмӯи истиқоматии хитои бозор боз сохтмони як таргови центр, як маркази савдои бузург рафта ҳисобдорад дӯстони азиз. бениҳоят маркази савдои калон бузург мешавад дӯстони гиромӣ. марҳамат дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо аллакай маълум аст чӣ қадар ҳавлии калон мебошад. ҳавлии калон аст ва шумо метавонед, агар мисол оилаи калон бошед ё ин ки соҳибкор бошед, метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда дӯстони азиз ба 4-5 қисм тақсим кунед. чӣ гуна дӯстони азиз? чӣ хеле дидед, даромади ҳавлӣ дар он ҷо як кармашак мебошад. медароем дӯстони гиромӣ. баъд аз он метавонед ҳамин гуна як раҳ кунед дӯстони азиз. раҳ кунеду ва дар ин ҷо Манамин гуна хонаҳоро тақсим кунед ва ҳар як таҷа дароза монед дӯстони азиз. бо паҳмии 5 метр ба 1000 мошино мегузаранд. мисол барои ҳар як дарвоза ҷо мешавад, барои ҳар як ҳавлӣ ҷо мешавад дӯстони азиз. ва Манамин гуна чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст тақсим кунед. мисол 1.5, 2, 3 ё ин ки 4 сотиқӣ метавонед ҳавлиҳоро тақсим кунед дӯстони азиз. чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст. агар мисол оилаи калон бошед, акаву додар бошед, якчандта, метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда Манамин гуна ин ҳавлиро тақсим кунед дӯстони азиз. ё ин ки агар соҳибкор бошед, метавонед ҳавлиро харидорӣ карда тақсим кунед дӯстони азиз. ин ҳавлиро якчанд биноҳои нав бардоред, биноҳои дошунагаи замонавӣ ва бо нархи хуб фурӯшеду бениҳоят як даромади хуб ба даст оред дӯстони азиз. метавонед мисол 2-3 сотиқӣ тақсим карда биноҳои дошуна бардоред, биноҳои аккуратни, коттеҷҳои аккуратни бардоред. ин гуна ҳавлиҳо бениҳоят хуб ба савдо мераванд дӯстони азиз. барои ҳамин варианти хуб аст, варианти беҳтарин, метавонед даромади хуб ба даст оред. акнун гап мезанем оиди нарх. нархи ҳавлӣ бошад 16 сотиқ замин $180,000 мебошад дӯстони азиз, ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ.
рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ҳар ду рақам WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. дигар қурбҳоро мо танҳо барои фаҳмидани шумо мемонем. Дӯстони азиз, ҳамаи хариду фурӯш тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон фақат бо қурби сомонӣ аст. Дӯстони азиз, 16 сотиқ замин 4 дар хона дорад. метавонед ҳавлиро харидорӣ карда ин биноро чапа кунед ва як бинои нав бардоред, ё ин ки метавонед ин биноро таъмир кунед. Хай мебинед бино каме кӯҳнатар аст. барои ҳамин ихтиёри шумо чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст, ҳамин гуна метавонед истифода баред. дар ҷои пештараи хитои бозор ҷойгир аст. марҳамат, чӣ саволе ки доред, чӣ пешниҳоде ки доред, чӣ маслиҳате ки доред, чӣ вариантҳое ки доред, ҳамаашонро ба худи соҳиби хона бемиёнарав ба худи соҳиби хона занг занед, гап занед, маслиҳат кунед, омада аз пеши дида савдо кунед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, дӯстони азиз, барори кор, раҳмат ки бо мо ҳастед. худо нигаҳбон.